салом алайкум апаву хоҳаро, акаву додаро. Рости гап дирӯз буд ё рӯзи дигариш подписчикои канали мо 10,000 шид шуморашон. Бисёри бад хурсанд шидем рости гап ва ҳар яки шумо ба ҳар яки шумо миннатдории худмона баён мекунем ва гуфтанием ки ба хотири бахшида ба ҳамин 10,000 шиданмон як эълон карданием барои ҳамон подписчикое ки канали моро дастгирӣ мекунанд, лайк мемонанд, видео падилица мекунанд. баъд аз ҳамаи видео буромадан кадом нафаре ки якум Южная Корея мебиёя мода занг мезана, мо хулоса кардем ки як моҳа ҷои зиндагиша бепул ҳисоби худмон ва раҳрӯа ё нишон додану забон ва чӣ хел кор ёфтана нишон метиҳем. барои ҳавай бо кӯшиш кунем ки хай видеои моро дастгирӣ кунем, лайк монем, падилица кунем. то видеои оянда панотон ба худо. худоҳофиз.